4 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ноҳияи Зафаробод шаҳодатномаи таваллуд надоранд. Аз ин сабаб онҳо дар варақаи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ вуҷуд надоранд ва берун аз қайди ибтидоии ҳарбӣ мондаанд. ин ҳолат ҳангоми санҷишҳои прокуророни прокуратураи ҳарбии гарнизони Соғд ошкор карда шуд. ин ва чандин мушкилоти дигарро дар рафти санҷишҳо прокуратураи ҳарбии гарнизони Соғд ошкор ва мавриди таҳлил қарор дод. масъулини мақомот камбудиҳоро ба бемасъулияти комиссия ва масъулини комиссариатҳо дар шаҳру ноҳияҳо рабт медиҳанд. санҷишҳои прокурорӣ нишон дод, ки аз тарафи масъулини ҷамоатҳо ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳо сари вақт пешниҳод накардани рӯйхатҳо ва комиссариатҳои ҳарбӣ дар хусуси ба қайди ибтидоии ҳарбӣ ва аз қайди маҳалли зист набароварда ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтани наврасон бо ҳамроҳии волидайн ва дигар минтақаҳо рафтан ё ин ки иваз намудани суруғаи зист ва дигар сабабҳо дар ин самт замина гузоштааст. чунончи санҷиш дар фаъолияти комиссияи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбии ноҳияи Зафаробод нишон дод, ки 4 нафар хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бинобар надоштани шаҳодатномаи таваллуд дар маъракаи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ берун аз қайди ибтидоии ҳарбӣ мондаанд, ки дар ин самт масъулинро зарур аст чораҳои судманд андешанд. дар вилояти Соғд мебояд тақрибан беш аз 3000 нафар ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон барои адо намудани вазифаи ҷавонмардӣ сафарбар шаванд. барои ин мебояд кори комиссияи даъват ҷонок карда шавад, зеро дар фаъолияти комиссия ва чанде аз комиссариатҳои ҳарбии ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят камбудиҳо ба назар мерасад. ҳатто дар қайди рӯйхат набудани ҷавонони синни даъвати ҳарбиро санҷишҳои прокурорӣ ошкор кардааст. таъмин намудани комиссияи тиббӣ бо духтуру мутахассисони соҳабӣ ва аз ташхисҳои акси қафа сина гузаронидан ва инчунин гирифтани таҳлилҳои хун ва дигар ташхисҳои муайяншуда яке аз масъалаҳои муҳим барои муайян намудани вазъи саломатии даъватшавандагон ба ҳисоб меравад. санҷишу таҳлилҳо нишон дод, ки духтуру мутахассисони комиссияи тиббии комиссияи даъватии бархе аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд ба иҷрои вазифаҳои худ бепарвоӣ зоҳир намуда шаҳрвандонро муоинаи рӯякӣ бе гузарондани ташхисҳои иловагӣ нисбати онҳо хулосаҳои нодурусти тиббӣ пешниҳод менамоянд. субҳи имрӯз санаи 3 сентябр дар толори прокуратураи ҳарбии гарнизони Соғд шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баргузор гардид. дар он намояндагони мақомотҳои ваколатдор, сардорони комиссариатҳои ҳарбии шаҳру ноҳияҳо, раисони комиссияи даъват ҳозир шуданд. ҳадафи шӯро таҳлилу баррасии вазъи иҷрои нақши даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва саривақт ошкор ва пешгирӣ намудани камбудиҳои ҷойдошта мебошад. аз шумораи умумии шаҳрвандони ба қисмати ҳарбӣ даъват гардида бо маълумоти олӣ 1282 нафар ё ин ки 40.1%, маълумоти олии нопурра 6 нафар, миёнаи махсус 488 нафар, миёнаи нопурра 207 нафар, миёна 1147 нафар ё ин ки 35.8% ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шудааст. аз рӯи миллат бошад аз ҳисоби тоҷикон 2098 нафар, ӯзбекон 1083 нафар, русҳо 3 нафар ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шуданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 марти соли 2022 таҳти рақами 352 ба имзо расид, ки он барои ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар намудаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони соли таваллудашон 1994-2004 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ ба тавсиб расидааст. аз рӯи ин фармон корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ ва ҷалби ҷавонони синнашон 18 то 27 сола ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти прокуратураи ҳарбии гарнизони Соғд низ ба ин масъала нигарон дошта буд. гузориши Мафтун Шукурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.